ҷасур маҳмадализода тарбиятгирандаи интернети назди муассисаи таълимии ноҳияи Спитамин аст, ки айни замон дар синфи даҳум таҳсил менамояд. Тавре иброз медорад, дар давоми солҳои истиқомат дар интернат барои зисту зиндагӣ, таъмини ғизо, истироҳат, омодагӣ ба дарсҳо ҳамаи шароит, китобхона дорои махзани асарҳо, ҷои тайёр кардани дарс, ҳуҷраҳои машғулияти иловагӣ, маҳфилҳои мусиқӣ, варзишӣ амал мекунад, ки вақти онҳо пурсамар мегузарад. дар баробари омӯзиши истифодаи асбобҳои мусиқӣ бо кӯмаки мураббияҳо баҳри иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, олимпиадаи фаннии омодагӣ дида иштироки фаъол намуда то даври сеюми озмун роҳ ёфтааст. аз он сарфарозем ки пешвои муаззами миллат моро мисли фарзандашон дӯст медорад, парасторӣ менамояд ва зиндагии раванди ҳонишамон пайваста огоҳанд. ҷавобан ба ин гуна ғамхориҳои пешвои муаззами миллат, мо тарбиятгирандагон мактабро сарбаландона ҳатм намуда вориси арзандаи пешво шавем. ман дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизиман иштирок кардам ва то вилоятӣ рафтам. Баъд имсол ҳоло тайёргарӣ дидаистам ки ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ ёбам. номинатсияи навозандагӣ дар олимпиадаи мактабӣ, яъне ки аз фани таърихи халқи тоҷик иштирок кардам. ҳоло аз ноҳия гузаштам, ба вилоятӣ тайёргарӣ дида истодем. дар қатори ҷасур маҳмадализода айни замон 24 нафар наврасон дар интернети назди мактабии ноҳияи Спитамин аз чунин шароиту имконияти муҳайёсохтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳраманд ҳастанд. дар баробари шароити мавҷуд буда ба ҳар яке аз онҳо эҳдои меҳру муҳаббат, дилҷӯӣ, рӯҳу равони тоза мебахшад ва дар ҳар иду айём, оғози соли нави хониш ва дигар ҷашнҳои миллӣ паёму пайғоми махсуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қалби ҳар яке онҳо нуру сафо, меҳру самимият, нигоҳу умиди тоза ба ояндаи дурахшон, садоқату вафо ба ватан ва обу хоки сарзамин мебахшад. дар интернети мо 24 нафар тарбиятгирандагон тарбия мегиранд. аз инҳо 15 нафарашон духтар мебошад. имрӯз рӯҳияи кӯдакон бисёр баланд шуд. чун анъана ин навбат низ тарбиятгирандагони мактаби интернети назди мактаби ноҳияи Спитамин тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сару либос, пой афзол, ашёи хониш, шириниҳоро бо самимият ва оғӯши кушод қабул намуданд. таъкид доштанд ки ғамхориҳои ҳамешагии пешвои миллат, сарвари раъиятпарвару инсондӯст муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба наврасон ҳадафи асосӣ ҳидоят намудани онҳо ба омӯзиш, таҳсил бо баҳои хубу аъло мебошад, то дар оянда ҳамчун шахсони фаъолу комилҳуқуқи ҷомеа ба камол расанд. дар баробари тақдими тӯҳфаҳо, оростани дастурхони пурнозу неъмат ва ташкили барномаи фарҳангӣ низ боиси хушҳолии наврасон гардид.